ман дар ҷои ту будам фикр мекардам ки ҳамани прафай ма праф я ҳама ҳайвонай ма чӯпонам да то ба тиёқ наём. Баъд фаҳмидам ки ҳайвонора кор да гирифтан оказывается интихоби бубдай. Мисол ту шумо ози гуфтестен ки коргаро як ҷиҳат ҳайвонам. То наҷихӣ намешава. Аки савол ин ҳайвонора ки кор да гирифтаге. Айноилоҷӣ. Алиш каде? Бестен як секунд нигоҳ кунед чихе калимаи зур. Бестен чихе калимаи зур. Аз чи сабаб кияй? ноилоҷӣ. Айбдор кияй? илоҷ. Илоҷе ки бечора ҳамун рӯз наомадай кор. Ҳамун рӯзе ки коргар дар кор буд, илоҷ наомадай, барое ки авария шидай, пробкада рис кадай, ҳамун рӯз. Баъд илоҷ набудай, баъд ман маҷбур шудам аминора бигирифтам. То есть ранге ки дар дунё дига коргар нест, фақат ҳамино омадияну тамом. Ҳамино омадану кор да гирифтену, барои чи инора гирифтем? Барое ки дар дунё дига коргар набуд. То есть ман мефаҳмам хеле қинай гуфтан ки қинай, оли ман дар бораи шумо намегӯм, ман дар бораи худам мегӯм. Як рӯз ман фаҳмидам, блин, ман ин қадар фикр мекардам коргараи ман тупое, акаста тупойтарин одам дар ширкат ман будам. Ҳамин худат беақл шидӣ, коргарот беақл мешаванд. Мебахшӣ. Но ин ҳақиқате.